заряди телефонтон каме барав аҷияти заряд танқисӣ мекашен ё ки телефонотон мечаспаву тез асабӣ мешен. ҳеҷ гап не, барои шумо телефони арзони бақуввата пешниҳод мекунем ки то ки ҳамаи проблемаҳои шумо ҳал шавад. ин телефон бозиёра боша айнава то 120 fps поддержка мекунад ки ба вақти бозӣ кардан вафши телефон намечаспад. Барои навигатор бигӯем, барои навигатор беҳтарин интихоб ай. ҳангоми навигатор кор кардан процессораш ҳамин хел бақувватае ки шуморо дар вақти доставка кардан ё ки дар вақти такси рондан ба шумо кӯмак мерасонад. Телефони Power 7 Pro 5G ки телефон дар дохили комплектатсияш ҳама чиза дорад. Компанияи Tecno як ишора кардааст ки дар дохили комплект телефонош ҳама чиз мемонад ки компанияи Samsung, компанияи iPhone изотия. Хуб, компанияи Tecno чун вақт дохили комплектатсияи телефонода мемонад документатсия. Документатсия ки 3-4 қоғазе ки дар ягон кас ҳам даркорам нестай, ягон кас ин чизора вақти хонданам надорад. Хуб, якта дига вау, якта чихоли прозрачный необычный максейфдор. Ай бармебиёяд ки ин телефон беспроводноям заряд мегирад. Вақти беспроводной повербанк либо заряднакои беспроводной мемонӣ, телефон беспроводной заряд мегирад. Кабели Type-C ба USB оригинал ай компанияи Tecno. Скрипка барои сим-карта баровардан ва блоки 45 ватта. Иҷаш камтарак интересный мешавада, барое ки дар баъзе моделҳои Tecno то 90 ватта, 65 ватта, 20 ватта зарядка мондагиай. Не ки дар Power Pro боша и 45 ватта 20 зарядка мондагиай. Ай бармебиёяд ки компанияи Tecno ватти батарейкаша, ватти блокша тақсим кардагиай. Яъне якчанд ваттча дар беспроводной додагиай ва 45 ваттча боша дар проводной блоктианашда мондагиай. Это ин неплохо, ин хубе барои мову шумо. Хуб, комплект телефонҳоро як тараф мемонем, мегзарем ба дизайни телефон. ин хеле дизайн ба фикрам ки дар ягон ҷо дидагӣ нестен. Компанияи Tecno кӯшиш мекунад ки телефонҳое ки нав мебура дизайноша необычный кунад ки штобе ки дар назари мардум ҳама чиз бутова. Компанияи Tecno боша телефони Tecno Power Pro 5G-ра нигоҳ кунед ки дизайнша чӣ хел кардагиай. Сета камера, якта спишка ва медонед чи ин хеле светомузика метавон воислишто. Агар ки то кадомига дар кор мешавад светомузикаш, тарзи гирён кардан, тарзи мисол ҳама чиша ма дар видеои дига полностью подробно фаҳмондагим ки чӣ хел гирён мекунем, чӣ хел светомузикаша мекушем. Ва кроми светомузикаш бо фонаре дорад ки ман ахтон бинем ки чӣ хел инора истифода мекунем. Хуб, дизайни телефон чӣ хел десен, полностью пластик мешавад, корпусшон пластик мешавад, ҷои зарядка телефон Type-C, сим-карта, дута физически сим-карта мебарад ки ҳамаи тарафи поён мешавад. Калонкаш стереодинамика ҳамаи тарафи боло, ҳамаи тарафи поён мехонад ва материали телефона бинед. Маъқул шид, маъқул шуда боша лайкамон, маъқул нашуда боша лайкамон, штоби одами маъқул мешудагида ин видео рекомендатсия шавад. Телефони Tecno Power Pro 5G. Телефоне ҳастае ки экрани телефон 120 не, 144 Гц экрани телефон плавн экран кор мекунад. Гап дар сари процессорш меравад ки процессори телефон боша Mediatek Dimensity 7300 Ultimate мешавад. ин хеле процессорҳо дар телефонҳое мешаванд ки процессоршон игравое. ин телефонҳоро метавонед ҳам дар игра истифода кунед, ҳам дар навигатор истифода кунед, дар любой чиз карочи метавонед телефонҳо полностью истифода кунед. Свети телефон боша свети сиёҳ мешавад, свети силвер мешавад ва свети кабуч мешавад. Ва батарейкаи телефон боша 6000 мАч. 6000. Мисол обычно телефонҳо мешаванд 5000 мач, не ки телефон боша 6000 мач ки аҷияти заряд ягон танқисӣ намекашен. Барои игра боша шумо якумш ки бозӣ накунед, не ки агар бозӣ карда небошен, телефони Power 7 Pro ба шумо тавсия метавонам. Чӣ хеле гуфтем 45 ватта 20 зарядка дохили комплектатсияш мешавад. Ай сабабе ки 30 ватта беспроводной заряд мегирад, ба ҳамин хотир блокпитанаи Tecno Power 45 ватта кардан. 30 ватти дига плюс дар беспроводной заряд мегирад, яъне беспроводной мемонем дар хафои телефон, телефон боша худаш 30 ватта беспроводной заряд мегирад.
мо дар байни бозиҳо вибр кардаем бозии PUBG-ра ки ира ба филм ки бозира бисёртон медонен. ма совет наметем ки шумо именно барои бозӣ телефона харидорӣ кунед. Телефона ба хотири харидорӣ кунед ки телефон барои шумо ягон плюс биёра. айсои бозӣ ягон плюс намеёра. ма барои чӣ шумо дар мисол просто бозии PUBG-ра пешниҳод мекунем? Ба хотире ки дар ҳамин бозии PUBG ҳамаи телефонро баҳо дода мешавад. яъне агар дар ҳамин бозӣ агар телефон кор кунад, ба кор биёяд, значит ки дар любой кор ин телефонро истифода бурда мешавад. ина хитом бинен ва баҳо чиен ки телефон чӣ хел кор кардааст, чӣ хел чувствительностиш кор мекунад ва ҳатман дар комментария боша фикри хитона нависед. телефон боша памяти 128 ба 8 мешавад ва 8 ба 156 мешавад, 12 ба 156 мешавад ки нархҳои телефон дар магазини Realfon 23490 рубл сар мешавад. агар подробни ай ҳамаи нархномаи телефонҳо бухабар шидан хоҳед, телеграм-канали Realfon дороен. дар ин ҷа боша ҳамаи телефонҳо ба цветаш, ба памятиш, ба оперативни памяташ ҳамаш подробни омадагиай. Не толка Tecno, моделҳои Samsung, Xiaomi, iPhone, Honor, ҳама моделҳо нархномааш дар телеграм омадагиай. агар ба шумо телефон маъқул шуда бошад, пас метавонед ки ба магазини Realfon муроҷиат кунед. адресҳои мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зелёный. агар кадоме ки магазин омада наметавонед, метавонед ки ба рақами болои экраномдагӣ занг занед ва муроҷиат кунед. доставка бошад, доставка ба тамоми шаҳру областҳои Россия ва ҳама шаҳру ноҳияи Тоҷикистон дорем. дохили Москва дай вообще парво накунед, то пеши метрота доставка мекунем.